сабаби марги Назирмад Мусоев ошкор шуд. салому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Насим ТЖ. асрори марги нобахангоми нобиғаи синамои тоҷик Назирмад Мусоев яъне 15 майи соли 2021 соати 22:10 бо вақти душанбе ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Назирмад Мусоев дар студияи дубляж бо ҳамроҳи коргардони саршинос ва роҳбари хатронсинамо Зафари Валӣ дар филми «Тозапайкари бачаҳои хатронӣ» овоз медод. ҳарчанд Зафари Валӣ аз Назирмад Мусоев хоҳиш кард ки устод бевақт шудааст, шумо имрӯз зиёд кор кардед, воқеаашро фардо анҷом медиҳем. аммо раҳматӣ Назирмад Мусоев гуфт ки корро ҳамин шаб ба анҷом мерасонем. хулоса Назирмад Мусоев охирин ҳарфи нақши Фаридаашро овоз медиҳаду аз ҳуҷраи садодиҳӣ берун мешавад. чанд нафасе дар курсӣ мешинад ва аз Зафари Валӣ хоҳиш мекунад ки барояш даво биёрад. дар ҳамин ҳол Зафари Валӣ ба хона мешитобад. то омадани ӯ ҳоли Назирмад бад шудан мегирад. вақте ки Зафар бо давои меъда ҳозир мешавад, мебинад ки ҳоли Назирмад Мусоев бениҳоят бад шудааст ва дар ҳамон вақт аз дунё мегузарад. ва ҳамон нафас қалби ҳунарпешаи нотакрори даруни синааш пора мешавад. ҳунарпеша дар бисёр филмҳои туркӣ нақш садо медод. инчунин дар филми «Ҳидоят», дар нақши «Канъон», дар филми «Арӯси замонавӣ», дар нақши «Мухтор Ниёзӣ» ва дар филми «Шавкат», дар филми «Ҳаргиз раҳо намекунам» садо медод. як хел одамон мегӯянд ки сабаби маргаш аз ҳисоби коронавирус аст, аз ҳисоби нӯшокиҳои спиртӣ аст. лек Назирмад Мусоев як шахси меҳрубон ва покдил буд. ва дӯстони азиз, сабаби маргаш он аст ки ҳамон Аллоҳи меҳрубон бе ягон дард, бе ягон касал, бе ягон сабаби зиндагӣ Худованд Аллоҳи меҳрубон инсони хубро тез ҷонашро мегирад. дар ҳаққаш дуо кунед, Худованд ҷояшро ҷаннатулфирдавс гардонад ва аз саволҳои мункару накир осон бигардонад. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дар ҳаққашон дуои хайр кунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.